дуруд мегӯем ба шумо тамошобинони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва ҳаводорони ҳамешагии барномаи сайёҳии варзишӣ. инак пешниҳоди шумост нашри охирини барнома дар соли 2024. давоми сол гурӯҳи эҷодии барномаи сайёҳии варзишӣ кӯшиш намудем ки бо ташкили хатсайрҳо ба минтақаҳои гуногуни саёҳатбоби кишвар ҳамроҳи сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат дар ҳамкорӣ бо ширкатҳои сайёҳии ватании Амиртур, Дургард ва Экатур тавонистем ба манзараҳои зебои кӯҳистон, дараҳои ҷолиб ва минтақаҳои таърихиву фарҳангӣ сафар анҷом диҳем ва аз рафташон барномаҳои сайёҳативу варзишии шавқоварро манзури шумо гардонем. ҳамчунин дар ин барномаҳо таваҷҷӯҳи хоса ба рушди сайёҳии дохилӣ равона шуда, барномаҳои махсуси варзиширо аз мусобиқаю чемпионатҳои ҷаҳон, марафонҳои кӯҳӣ ва велосипедронӣ таҳия намуда, ҳамзамон имкониятҳои нав ва мавҷудаи табииро барои рушди сайёҳии варзишӣ дар Тоҷикистон таъкид доштем. гуфтан ба маврид аст ки сайёҳии варзишӣ дорои 13 нави гуногун мебошад ва ҳар кадоме дар худ сайёҳатро бо варзиш муттаҳид месозад ки аллакай ба машғулияти дӯстдоштаю шавқовари миллионҳо нафар сайёҳони олам табдил ёфтааст. зеро чунин намуди сайёҳат ҳамчун истироҳати фаъоли ҷисмонӣ ба шумор рафта рӯҳану ҷисман ба саломатии инсон таъсири мусбӣ дорад. навъҳои зиёд доштани ин намуди сайёҳат имконият медиҳад ки сайёҳон доираи васеъи интихоб дошта бошанд ва вобаста ба завқ ба ин ё он намуди сайёҳии варзишӣ машғул шаванд. агар дар сайёҳати пиёдагардӣ мушакҳои танҳо пой устувор гарданд, дар роҳгардии шимолӣ қариб тамоми мушакҳои бадан ба ҳаракат медароянд. дар сайёҳати бодбонӣ агар мувозинат ва қобилияти идора ба воситаи шамол сайқал ёбад, пас дар сайёҳати қайиқронии обӣ ҳам мувозинат, ҳам ҳаракати дастон ва ҳам ҳушмандӣ дар идораи қайиқ ташаккул меёбад. дар ҳоле ки сайёҳати аспсаворӣ низ чун нави сайёҳатҳои варзишӣ ва махсусан варзиши мустақил барои робитаи қарин пайдо кардан бо асп ва беҳтар кардани мубодилаи моддаҳо дар организм кӯмак мекунад, сайёҳати велосипедронӣ дар баробари ҳаракати мушакҳои пою тахтапушт ва дастон инчунин мувозинату ҳушмандиро меафзояд. дар сайёҳати автомобилронӣ ки ҳамзамон наве аз варзиши мустақил мебошад, қобилияти ба ҳисобгирии то хурдтарин ҷузъиёт, фаъолнокии майнаи сар ва ҳаракати мушакҳои дахалдорро ба эътидол медарорад. дар ҳоле ки намуди шадидтари он мотосайёҳӣ мебошад. мотоциклонӣ низ ҳамзамон чун нави варзиши мустақил дар баробари ба ҳаракат даровардани мушакҳои дасту пой ва тахтапушт ба инсон эҳсоси фараҳмандӣ ва рӯҳбаландӣ мебахшад. сайёҳати ғорнавардӣ агар эҳсоси тарсу хастагиро бартараф намуда иродаро мустаҳкам кунад, пас сайёҳати лижаронӣ чун намуди варзиши мустақил мувозинати бадан, ҳаракати фаъоли мушакҳо, биноии хуб ва мубодилаи моддаҳоро дар организм таъмин месозад. агар дар сайёҳати кӯҳнавардӣ фаъолияти узвҳои нафаскашӣ беҳтар ва обутоби бадан ҳаматарафа ташаккул ёбад, пас сайёҳати ҳавонавардӣ ҳамчунин инсонро бо муҳити озоди парвоз дар фазо мутобиқ сохта, ҳамаҷониба ба беҳтаршавии кори дилу рагҳо, мубодилаи моддаҳо ва баландшавии масоният кӯмак мерасонад. ҳоло дар асоси сафарҳои зиёде ки давоми соли 2024 доштем, беҳтаринҳояшро барои сайёҳатҳои шумо, аҳли оила ва дӯстону ҳамкоронатон тавсия медиҳем. маконҳои ҷолибтарин ва сербинандаи дараи варзоб миёни сайёҳон дар соли 2024. минтақаи ғароб мавзеъе ки 2 километр дуртар дар паҳлӯи маҷмӯаи Сафедара ҷойгир аст. дар фасли зимистон ин макон барои намудҳои гуногуни сайёҳатҳои варзишӣ аз ҷумла пиёдагардӣ, кӯҳнавардӣ, велосайёҳӣ, аспсаворӣ, лижаронӣ ва ҳатто ҳавонавардӣ бисёр мувофиқ аст. мо ҳоло дар ҷое ҳастем ки ҳудуди Сафедара пурра намоён мешавад ва аз ин ҷо хеле зебост. бори аввал аст ки ба ин ҷо омадам ва ман кӯҳнавардӣ хеле писанд аст. ман метавонам бигӯям ки сайёҳони зиёде майли омадан ба чунин кӯҳҳои дар иҳотаи барф қарордоштаро доранд. собиқ пойгоҳи лижаронии Хоҷа Обигарм. пойгоҳи собиқи лижаронӣ дар болои осоишгоҳи Хоҷа Обигарм ва дар миёни кӯҳҳои баланд ҷойгир буда, дар тамоми фаслҳои сол, махсусан зимистон, макони ҷолиб барои лижаронӣ ва дигар намудҳои сайёҳатҳои кӯҳӣ мебошад.
муддати 17 сол дар малайзия зиндагӣ дорам. тоҷикистонро беҳад дӯст медорам. чанд ҳафта мешавад ки дар тоҷикистон ҳастам. боду ҳавои тоҷикистон нисбат ба малайзия фарқкунанда аст. гарчанде дар малайзия тамоми сол қариб гарм аст, дар тоҷикистон ҳамаи фасли сол дида мешавад. қуллаи гузхор кӯҳи зебою баландтарин дар назди шаҳри душанбе ки аз болои он пойтахт пурра намоён аст. ҳатто дар фасли баҳор кӯҳ бо барф пӯшонида шудааст. ин макон барои сайёҳони дӯстдори кӯҳнавардӣ, лижаронӣ ва ҳавонавардӣ бисёр ҷолиб аст. ба ин баландӣ баромада боз як бори дигар боварӣ ҳосил кардам ки тоҷикистон воқеан ҳам сарзамини беиштосост. хоҷасанхок минтақаи кӯҳзори барфпӯш бо чашмаҳои шифобахш ва дарёҳои мусаффо. дар ин мавзеъ имкони ташкили намудҳои гуногуни хатсайрҳо аз ҷумла пиёдагардӣ, кӯҳнавардӣ, велосаёҳӣ, мотосаёҳӣ, автомобилронӣ, лижаронӣ, қайғронӣ, обӣ ва ҳатто ҳавонавардӣ мавҷуд аст. ба минтақаи хоҷасанхоки варзоб омадем. боду ҳаво дар шаҳр гарм буд, аммо инҷо хунуктар аст. чӣ тавре ки мебинед, ман дар тан либоси гарм пӯшидаам. ба ман ва дигар сайёҳон инҷо хело писанд омад. аз ин сафар хело хушнудам. майхура деҳаи таърихии санхок бо шашраи дилфиребаш ки назири шашраи маъруфи сари хосорро дорад. дар фасли тобистон барои сайёҳати варзишӣ, роҳгардии шимолӣ, пиёдагардӣ, кӯҳнавардӣ, велосаёҳӣ ва аспсаворӣ муносиб мебошад. обҳои ин ҷо хело мусаффо ва хунук ҳастанд. шефтаи табиати зебои ин мавзеъ шудам. ба ман ин ҷо бисёр ҳам писанд омад. боду ҳавои ин минтақаи кӯҳӣ хело софу тоза аст. дараи зимчуруд ин дараи сабзпӯш дорои дарёчаҳои зебо, дарахтони гуногун ва кӯҳҳои баланд буда, дар тобистон барои пиёдагардӣ, роҳгардии шимолӣ, кӯҳнавардӣ ва аспсаворӣ хеле мувофиқ аст. من به وازاب یک چند بار آمدم، لیکن این یکم بار به زمچرود. وقتی که آب و هوا خوب هست، تابستان هست، این امکانیتی بسیار خوب برای راه گشتن، برای آمدن، کوه ها رفتن، تماشا کردن. дараи хучируд дарае ки ба пойтахти кишвар шаҳри душанбе хеле наздик буда, бо шаршараи зебояш машҳур аст. дар фасли тирамоҳ ин ҷо бо рангҳои заррини худ диққати ҳар бинандаро ҷалб мекунад ва метавон ин ҷо сайёҳатҳои хотирмони пиёдагардӣ, роҳгардии шимолӣ, аспсаворӣ ва кӯҳнавардӣ дошт. аз ин ҷо намои хеле дилчасп ба кӯҳҳо кушода мешавад. ҳоло то ба ин ҳад наздик шудан ба кӯҳҳо барои ман таҷрибаи нав аст. дараи оҷук дараи танги кӯҳӣ бо шашраҳои зебо ки дар тамоми фасли сол намои хоси тамошобоб дорад. ин макон барои намудҳои гуногуни сайёҳии варзишӣ аз ҷумла пиёдагардӣ, роҳгардии шимолӣ, кӯҳнавардӣ, қайғронӣ, обӣ, велосаёҳӣ ва аспсаворӣ мувофиқ аст.
ман сайёҳат дар кӯҳҳоро бисёр дӯст медорам. дар тоҷикистон кӯҳҳо назар ба Австрия зиёдтаранд. имрӯз бошад ба ин ҷо омадам ва бояд бигӯям, ки сайёҳат дар ин ҷо бароям писанд омад. маконҳои ҷолибтарин ва сербинандаи даре Қаратоқ миёни сайёҳон дар соли 2024. мавзеи Сарбин мавзее ки дар болои дараи Қаратоқ ҷойгир аст ва аз болои он манзараҳои ҳайратангез ба даштҳои васеъи водии Ҳисор кушода мешавад. дар фасли зимистон ин макон барфпӯш буда дорои имконияти васеъи роҳандозии сайёҳатҳои варзишӣ аз ҷумла пиёдагардӣ, роҳгардии шимолӣ, кӯҳнавардӣ, лижаронӣ, аспсаворӣ, автомобилронӣ, велосайёҳӣ, мотосайёҳӣ ва ҳавонавардӣ мебошад. инҷо манзараи хеле зебо мебошад. чунон ки мебинед барф борида истодааст, кӯҳистон аст, арчазор аст, боду ҳавои тоза аст. рӯзи кории ман паси мизи корӣ мегузарад. аз ҳамин сабаб ба кӯҳнавардӣ бисёр шавқ дорам, завқ дорам. ба ягон аз манзараҳои зебои Тоҷикистон ҳаракат мекунам ки сайёҳат кунам. шаршараҳои патру дар дараи зебои Қаратоқ гӯшаи ниҳон шаршараҳои сершумор ва табиати афсонавӣ мавҷуд аст. дар фасли тобистони сабзпӯш ин макон барои ташкили хатсайрҳои пиёдагардӣ, роҳгардии шимолӣ, аспсаворӣ, велосайёҳӣ ва ҳавонавардӣ мувофиқ мебошад. мавзеи Лабиҷай ин макони васеъи назаррабо дар канори дарёи Қаратоқ ҷойгир шудааст. дар тобистони сабзпӯш ин мавзеъ барои пиёдагардӣ, роҳгардии шимолӣ, кӯҳнавардӣ, аспсаворӣ, автомобилронӣ, велосайёҳӣ, мотосайёҳӣ ва ҳавонавардӣ имкониятҳои зиёдро фароҳам меорад. инҷо хеле зебост. дарёи калон, кӯҳҳои баланд ва боз инҷо аспҳо низ ҳастанд. бисёр ҳам инҷо ҷолиб аст. дар ин ҷо мо метавонем ба ҳар гуна бозиҳои шавқовар машғул шавем, сайёҳат, сайру тамошо кунем, ба кӯҳҳо бароем. кӯли Париён кӯли дилфиребе дар миёни кӯҳҳои бузурги дараи Қаратоқ ҷойгир аст. дар фасли тирамоҳи зарин ин макон бо обу ҳавои мусоиди худ барои пиёдагардӣ, роҳгардии шимолӣ, кӯҳнавардӣ, лижаронӣ, аспсаворӣ, қайғронӣ ва ҳавонавардӣ ҷолиб мебошад. кӯли Париён яке аз кӯлҳои шинохта ва намоёни байни сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ мебошад. ин кӯл беҳад дар мавзеи зебоманзари Қаратоқ ҷойгир аст. табиати ба худ хос дорад. дар оянда мо ният дорем насиб бошад ба инҷо ба сайёҳат мебиём. барои он аст ки ҳар сол табиати ин кӯл хело ҳар сол дигаргун шуда истодааст. маконҳои ҷолибтарин ва сербинандаи ноҳияи Шаҳри Нав миёни сайёҳон дар соли 2024. кӯли Темурдара кӯли Темурдара кӯли зебое дар миёни кӯҳҳои барфпӯш аст ки дар фасли зимистон бо манзараҳои ҷолиби худ диққатҷалбкунанда мебошад. ин ҷо имкони ташкили хатсайрҳои пиёдагардӣ, роҳгардии шимолӣ, кӯҳнавардӣ, лижаронӣ, аспсаворӣ, қайғронии обӣ ва ҳавонавардӣ фароҳам аст. табиати ором ва манзараҳои дилфиреби кӯл барои сайёҳон макони истироҳатӣ ва варзишӣ ҷолиб мебошад. боду ҳавои ин ҷо хеле тоза аст. ба нишебиҳо албатта баромадан мушкил буд барои ман. роҳҳои пурбарф ва лағжонак зиёд буданд. аммо ҳоло каме истироҳат кардем, хӯрок хӯрдем, чойи гарм нӯшидем. боз қувваамон дучанд шуд.
Конисельбур. Конисельбур дар ноҳияи шаҳри нав ҷойгир буда бо ду шахтаи тарихӣ машҳур аст, ки замоне санги нимқиматбаҳои аметист аз он ҷо истихроҷ мешуд. дар болои ин макон манзараи пурраи водии ҳисор ба назар мерасад, ки онро хеле ҷолиб мегардонад. табиату иқлимаш ин мавзеъро барои ташкили хатсайрҳои пиёдагардӣ, роҳгардии шимолӣ, кӯҳнавардӣ, лижаронӣ, аспсаворӣ, велосаёҳӣ, матосаёҳӣ ва махсусан ғорнавардӣ мувофиқ мегардонад. кӯҳи баланди Конисельбур ва табиати зебои он барои дӯстдорони сайёҳат ва варзишҳои экстремалӣ имконоти фаровон пешниҳод мекунад. ин бениҳоят хуб буд, зеро ман ҳамеша орзу доштам, ки боре ҳам бошад чунин ғори асрорангезро аз наздик бубинам. доимо вақте филмҳоеро медидам, ки ҳодисаҳояш дохили ин гуна ғорҳо мегузаранд, хоҳишам зиёдтар мегардид. пас аз баромадан аз ғор бошад эҳсоси ғайриоддӣ маро фаро гирифтааст ва сари ҳар қадам мушҳои парронро меҷустам ва барои ин муваффақам шудам. ба ҳама чунин сайёҳатро тавсия медиҳам. маконҳои ҷолибтарин ва сербинандаи дараи Ромит миёни сайёҳон дар соли 2024. Арху. ин дараи зебо, ки дар оғӯши кӯҳҳои барфпӯш қарор дорад, яке аз мавзеъҳои нотакрори Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. манзараҳои дилфиреб, кӯҳҳои баланд бо қуллаҳои барфпӯш ва дарёи хурушони мусаффо ба ин мавзеъ рӯҳияи ҷаззоб мебахшад. зимистони барфпӯши Арху имкониятҳои фаровонро барои ташкили қариб ҳама намуди хатсайрҳои сайёҳӣ варзишӣ фароҳам меорад. خیلی سیاحتی خوب داشتیم. این منطقه و در عموم تاجیکستان بسیار هم زیبا است. تأثیرات عالی برداشتم از آمدن به این منطقه. کوههای آسمانبوسو نهایت زیبا. با من پسند آمد منظره این منطقه. بهترین منطقه های سیاحت بابی تاجیکستان در کوه نهان است. дараи даҳана. даҳана бо дараи танги кӯҳии сангҳои бузург, дарахтони гуногун ва дарёчаи хурушонаш мавзеи ҷолибро барои сайёҳии варзишӣ ташкил додааст. ин ҷо макони хеле ором аст ва махсусан дар фасли тобистон хеле зебост. бештар маҳз дар ҳамин фасл сайёҳон онро барои саёҳатҳои варзишӣ обӣ, пиёдагардӣ, роҳгардии шимолӣ ва кӯҳнавардӣ интихоб мекунанд. ба ман ин сайёҳат хеле писанд омад. роҳи омадан ба ин ҷо ғайриоддӣ буд. ҳеҷ тасаввур ҳам намекардам. баъзан ҷойҳои роҳ мушкил буд. тоҷикистон кишвари зебост, ҳамаш бениҳоят ҷолиб. ман мехоҳам ба ин ҷо боз биёям. маконҳои ҷолибтарин ва сербинандаи шаҳри Турсунзода миёни сайёҳон дар соли 2024. кӯҳи сафед. ин мавзеъ дар оғӯши кӯҳҳои баланд ва қуллаҳои барфпӯш ҷойгир буда, махсусан дар фасли баҳор бо дараҳои сабзу гулҳои шукуфон ҷаззобияти хос пайдо мекунад. манзараҳои дилфиреби он дили ҳар як сайёҳро тасхир менамояд. ин ҷо имкониятҳои зиёде барои сайёҳатҳои варзишии гуногун, бахусус пиёдагардӣ, роҳгардии шимолӣ, кӯҳнавардӣ, обӣ ва аспсаворӣ фароҳаманд. боғи таърихии фарҳангии Ширкент. Ширкент яке аз маконҳои таърихӣ ва табиии нотакрори Тоҷикистон аст, ки дар шаҳри Турсунзода ҷойгир шудааст. ин мавзеъ бо изи пои динозаврҳо, ки то ҳанӯз дар сангҳои шах боқӣ монданд, машҳур аст. дараҳои он дар фасли тирамоҳи заррин бо манзараҳои рангини табиӣ ва таърихӣ ҳар меҳмонро мафтун месозад. имкониятҳои ташкили сайёҳатҳои варзишӣ ин ҷо хеле фаровонанд. дар ин рӯз ман ба сайёҳати пиёдагардӣ ба боғи Ширкент омадам. сайёҳат дар ин ҷо ва манзараҳои ин макон бароям хеле писанд аст. ба ҳамаи сайёҳон омадан ба ин ҷойро тавсия медиҳам.
маконҳои ҷолибтарин ва сарбинандаи ноҳияи айнӣ миёни сайёҳон дар соли 2024. Кӯли Лабиҷай. Кӯли Лабиҷай, ки дар домани кӯҳҳои барфпӯши ноҳияи айнӣ ҷойгир аст, бо зебоии табиии худ диққати сайёҳонро ба худ ҷалб мекунад. дар тобистони сабзпӯш ин макон бо фазои ором ва манзараҳои ҷаззоб барои истироҳати фаъоли табиатдӯстон хеле мувофиқ аст. имкониятҳои фаровон барои машғул шудан ба сайёҳатҳои варзишии пиёдагардӣ, роҳгардии шимолӣ, кӯҳнавардӣ, оби қайғронӣ, ҳавонавардӣ ва аспсаворӣ мавҷуд аст. ба ман бениҳоят ин манзараи зебо писанд омад. Дар мо тавонистем ки ин зебо манзараро ҳам бо рӯшании офтоб бинему, аксҳои хотирнишин гирем, ҳам бо манаин борони мавсимӣ бо намуди дигари манзараро дигар намуд ва аксҳои хотиравӣ гирифтем. Ба ҳамаи дӯстон, рафиқон ва дигарон тавсия медиҳам ки омада аз ин манзараи зебо сайру гашт намуда ва ҳаловат баранд. Искандаркӯл яке аз кӯлҳои маъруф ва дилрабо дар ноҳияи айнӣ аст. ин макон бо манзараҳои нотакрори табиӣ, таърихи ғанӣ ва зебоии тамоми фаслҳояш шӯҳрати ҷаҳонӣ пайдо кардааст. Сайёҳон метавонанд аз имкониятҳои зиёде ки инфраструктураи мавҷудаи хизматрасонии он фароҳам овардааст истифода бурда сайёҳати хубу хотирмони варзишии пиёдагардӣ, роҳгардии шимолӣ, обӣ, қайғронӣ, кӯҳнавардӣ, аспсаворӣ, велосайёҳӣ, мотосайёҳӣ, автосайёҳӣ ва ҳавонавардӣ дошта бошанд. 40 сол боз ман дар орзуи дидани Искандаркӯл будам, дар орзуи ин макони афсонавӣ ва ҳоло ман ба худам бовар намекунам ман дар ин ҷоям. Ман бениҳоят хурсандам. Аз дидани ин табиати зебо дар ҳаяҷон ҳастам ва ман инро ҳеҷ гоҳ фаромӯш нахоҳам кард. Минбаъд ман ҳамеша доимо Искандаркӯлро ёд меорам ва албатта Тоҷикистонро низ. кӯҳдомани ноҳияи Данғара. дар ноҳияи Данғара дашти сабзпӯш ва дилфиребе бо номи Кӯҳдоман, ки дар домани кӯҳҳо ҷойгир аст, бо манзараҳои ҷаззоби табиӣ махсусан дар фасли баҳор диққати сайёҳонро ҷалб мекунад. ин мавзеъ барои сайёҳии варзишии гуногун аз ҷумла пиёдагардӣ, роҳгардии шимолӣ, кӯҳнавардӣ, велосайёҳӣ, мотосайёҳӣ, автомобилронӣ, аспсаворӣ ва бахусус ҳавонавардӣ хеле мувофиқ аст. ин навъи варзиши параплан хеле олӣ аст. Ин минтақае ки бо кӯҳҳо иҳота шудааст, барои варзиши параплан мусоид мебошад. Боду ҳаво офтобӣ ва кушода аст. Ман Тоҷикистонро дӯст медорам, махсусан ин манзараҳои зебояшро. Мардуми тоҷик хеле меҳрубону хушмуомила ҳастанд. Мо бо тоҷикон худро дар хонаи худ эҳсос мекунем. шаршараи мағмуруди ноҳияи Рӯдакӣ. шаршараи мағмуруд, ки дар дараи танги кӯҳӣ ҷойгир шудааст, бо оби шухи хурушсон ва манзараҳои сабзпӯш дар тобистон ҳар бинандаро мафтун мекунад. ин макон барои ташкили хатсайрҳои пиёдагардӣ, роҳгардии шимолӣ, кӯҳнавардӣ, велосайёҳӣ, мотосайёҳӣ, аспсаворӣ, обӣ ва ҳавонавардӣ хеле мувофиқ аст ва ба сайёҳон як таҷрибаи фаромӯшнашаванда мебахшад. кӯҳи фурӯши ноҳияи Шамсиддин Шоҳин. кӯҳи баландтарини вилояти Хатлон бо манзараҳои дилфиребу сабзпӯши доманаш диққати махсуси дӯстдорони табиат, сайёҳат ва варзишро ҷалб мекунад. ин макон бо имкониятҳои варзишӣ аз қабили пиёдагардӣ, роҳгардии шимолӣ, кӯҳнавардӣ, велосайёҳӣ, лижаронӣ, аспсаворӣ, ҳавонавардӣ ва шахбароӣ як макони нотакрор барои дӯстдорони сайёҳати фаъол мебошад. вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон.
ولایت مختار کوهستان بدخشان با کوههای بزرگ آسمانبوس، دشت‌های وسیع و موضع‌های تاریخی خود همچون گنج ناتکرار سیاحی در عالم شناخته می‌شود. راه‌های کوهی ناحیه‌های درواز، ونج، روشن، شغنان، رشتقلعه، اشکاشیم و مرغاب سیاحت اتومبیلرانی با هرجاگردها را باز هم جالب‌تر می‌گرداند. در اینجا امکانات وسیع برای همه نمود سیاحت‌های ورزشی و دیگر نمودهای سیاحی موجودند. کل دهه استان ناحیه نورآباد. در دهه استان ناحیه نورآباد کلی زیبای جایگیر است که با طبیعت آرام و منظره‌های سبزپوشش دقت مهمانان را جلب می‌کند. این مکان برای تشکیل خط‌سیرهای پیاده‌گردی، راهگردی شمالی، ولاسیاحی و مخصوصاً اسب سواری بسیار موافق است و برای استراحت آرام یک مکان بهترین به حساب می‌رود. به حد منظره‌های زیبا است. وطن ما مقصد خواهشمندا کسی خواهشمند سیاح‌ها مرحمت بیایند. با ماشین است، با اسب است، ما همانها را همراهی میکنیم، تماشا میبریم، نشان میدیم. بعد کوه‌های زیبا داریم، ما اون شرشره‌های زیبا داریم. مقصد تابستان در به حد آبشون خوشرو، مقصد 7 قبط 6 قبط آب میریزد. همین طور هر یکی از این موضع‌های نامبر شده با خصوصیت‌های ناتکرار و امکانات‌های فراوان خود به سیاحان امکانی گذراندن لحظه‌های فراموش نشونده را فراهم می‌آورند. این منطقه‌ها با منظره‌های بی‌نظیر و امکانات وسیع سیاحت ورزشی خود می‌توانند نه تنها سیاحان داخلی را جلب نمایند، بلکه برای رشد سیاحی بین‌المللی نیز مساعدت کرده به یک سمت اساسی رشد سیاحی ورزشی و استراحتی تبدیل یابند. واقعاً تاجیکستان با مکان‌های بی‌نظیر خود امکانات گوناگون را برای دوستداران طبیعت و سیاحت و ورزش فراهم می‌آورد. امیدواریم که گروه ایجادی برنامه سیاحی ورزشی با سفر به منطقه‌های نوی جالب و سیربیننده سیاحان در سال 2025 از بهترین مکان‌های سیاحت‌باب کشور برنامه‌های شوق‌آور و فراغتی تهیه نموده پیشنهاد شما می‌نماید. همیشه پیگیر برنامه‌های ما از تلویزیون سیاحی و هنرهای مردمی باشید.